дар вилояти Суғд то охири ҳафтаи ҷорӣ марҳилаи пилласупорӣ пурра ҷамъбаст мешавад. То имрӯз кирмакпарварони шаҳру навоҳии Суғд ба хирмани давлат дар умум 167,8 тонна пилла супориданд, ки ин 61,5 фоизи нақшаи дурнаморо ташкил медиҳад. Дар ин бора субҳи имрӯз намояндаи ҷамъияти саҳомии пӯшидии пиллаи тоҷик дар вилояти Суғд Парвиз Бегматов ба мо иттилоъ дод. Вай таъкид кард, ки дурнамои имсола 56,4 фоиз пешбинӣ шуда буд, ки нақша бар зиёд яъне 61,5 фоиз иҷро шуд. Дар вилояти Суғд то имрӯз мувофиқи шаҳру ноҳияҳо 168 тоннаи 100 кило пилла истеҳсол шудааст, ки ин ба ҳар як қутӣ 20,7 килограмм рост меояд. Парвиз Бегматов мегӯяд, Суғд бояд имсол дар умум 298 тонна пилла истеҳсол мекард, аммо аз сабаби кам иҷро шудани нақша аз ҷониби қисме аз кирмакпарварони шаҳру навоҳӣ Суғд ин нишондодро ба даст оварда натавонист. ҳолонки бояд накам аз 30-35 килоги аз ҳар як қутӣ бояд вай мегирифтем, ҳосилноки мегирифтем, вале мутаассифона ҳамин миқдор ба аз рӯи супориши ба вай расида нашуд. инҷа ноҳияи масҷидчо 24,4 фоиз супорид, панҷакен 45 фоиз, истарошан 45 фоиз супорид, ки ино аз рӯи вай супоришашон тамоми вилоятро ба паст кашиданд. масъулин сабаби кам истеҳсол шудани пилларо ба якчанд омилҳо вобаста карданд. Масалан, намнокии зиёд низ ба парвариши тухми кирмак таъсири манфӣ мерасонад. ба ҷуз ин ноҳияи сиптамен имсол назар ба соли гузашта 1000 қутӣ кам кирмак гирифтааст. қисме аз кирмакпарварон бошанд тухми кирмакро дар ҷои танг нигоҳубин мекунанд, ки дар ин сурат афзоишаш суст шуда ҳосилнокии пилла низ то ҷое кам мешавад. асосии чиз инҷанда ду омил таъсир мерасонад. вақти хӯрдани ҳамон вай кирмак, яъне баргро ҳамон вақт соташро додан дар кор, миқдори муайянаша додан дар кор, на кам аз ҳамон миқдоре ки ба он ба ҳар як қутӣ мисол барои ҳамон миқдор муайян карда шудааст. яъне аз 800 то 1 тонна бояд барги хушсифат хӯрад як қутӣ кирмак, яъне 22-23 грамм тухми кирмак на кам аз 800 то 1 тонна хӯрданаш дар кор. ба ғайр аз ин ҷойгиршавӣ бояд васеъ бошад, на кам аз 50 метри квадрат барои як қутӣ. инмонда мегирем ҳамон 20 квадрат 25 квадратро ҷо мекунем, ё ин ки як қутӣ нею ду қутӣ тақсим мекунанд. аз ҳамин сабаб ба ҳамин миқдори супориши истеҳсоли пилла таъсири манфии худро мерасонад. марҳилаи пилласупорӣ дар вилояти Суғд аз санаи 14 май оғоз шуда охири ҳафтаи ҷорӣ пурра ҷамъбаст карда мешавад. аввалин шуда кирмакпарварони ноҳияи Конибодом, Зафаробод ва Деваштич ба хирмани давлат пилла супориданд. имсол ҳамагӣ 9 тонну 180 қутӣ тухми хушсифат аз давлати Хитой ба вилояти Суғд ворид карда шудааст. ин миқдор тухмии кирмак дар умум ба маблағи 1 миллиону 348 ҳазор сомонӣ бо ҳамаи хароҷоташ харидорӣ шуда ба кирмакпарварон ройгон тақсим карда шудааст. ғайр аз ин ба миқдори 100,000 сомонӣ коғози тагандоз барои ҳамин кирмакпарварон ройгон тақсим карда дода шуд. ҳама коргароне ки дар ҳамин ширкати мо кору фаъолият мекунанд, дар солҳои пешина миқдори муайяни сал ночиз вай чӣ мегирифтанд, музди маош мегирифтанд. имсола бошад музди маошона то 2500 сомонӣ баланд бардоштем, ки ин 3 маротиба аз пештар музди маошон баланд мебошад. ҳоло дар вилояти Суғд танҳо кирмакпарварони шаҳри Панҷакен ва ноҳияи айни пилла насупориданд. бино ба гуфти масъулин, давоми 3-4 рӯзи охир ин ду ноҳия низ бояд ба хирмани давлат пилла супорад. бо ҳамин марҳилаи пилласупорӣ дар мавсими имсола пурра ҷамъбаст мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.